Шумо тӯи маъракаҳо доред, лек омада омада ба қисмати наворгирандаҳо саргаранг ҳастед. Саргаранг нашавед, дӯстони азизу арҷманд. Студияи Азизон Видео ин муаммои шуморо ҳал хоҳанд кард. Кормандони касбияти воло дошта бо технику таҷҳизотҳои замонавӣ тӯю маъракаҳои шуморо дар як муддати кӯтоҳ ба навор гирифта, бо сифати аъло танзим намуда ба дастаки шумо месупоранд. Студияи Азизон Видео муроҷиат намоед, мо дар хизмати шумо ҳастем. Ёр ёр ёроне, беҳтараш дар якшанбе. Ёр ёр ёроне, оши як ба як хӯре. Ёр ёр ёроне, беш аз шаби душанбе. Ёр ёр ёроне, оши як ба як хӯре. Ёр ёр ёроне, беш аз шаби душанбе. Ёр ёр ёроне, оши палови зайтун. Ёр ёр ёроне, бо намуди гуногун. Ёр ёр ёроне, баҳри шумо азизон. Ёр ёр ёроне, шодӣ намояд афзун. Ёр ёр ёроне, баҳри шумо азизон. Ёр ёр ёроне, шодӣ намояд афзун. Ёр ёр ёроне, профилҳои Экапен. Ёр ёр ёроне, як бор худат рафта бин. Ёр ёр ёроне, аз навори азизон. Ёр ёр ёроне, қоил шаванд рафиқон. Ёр ёр ёроне, аз навори азизон. Ёр ёр ёроне, қоил шаванд рафиқон. Ёр ёр ёроне, ҳасибҳои азизӣ. Ёр ёр ёроне, хушмаззаву хӯрданӣ. Ёр ёр ёроне, таби хушу гуворо. Ёр ёр ёроне, мебахшем мо бар шумо. Ёр ёр ёроне, таби хуши гуворо. Ёр ёр ёроне, мебахшем мо бар шумо. Ёр ёр ёроне, аз симои Азия. Ёр ёр ёроне, тамошо кунед моро. Ёр ёр ёроне, аз симои Азия. Ёр ёр ёроне, тамошо кунед моро. Ёр ёр ёроне, тамошо кунед моро. Ёр ёр ёроне, тамошо кунед моро. Ёр ёр ёроне, ёр ёр ёроне, ёр ёр ёроне. Ассалому алайкум, мухлисон ва ҳаводорони таби хушу гуворо. Инак, азизони дилу дида, ана ҳамин шом тариқи телевизиони Азия HD ва бо дастгирии оҷонсии баҳри баргузории тӯю маъракаҳо Тантана мо меҳмони хонадони шумо гардида истодем. Азизон, чун ҳар вақта мо дар қаҳвахона тарабхонаи Зайтун ҳузур дорем, бо ҳамроҳии як гурӯҳ рафиқон имрӯз нишастаем. Нияти мо ин ҳам бошад, каме бошад ҳам як хандондани шумо аст. Албатта, дар ин кор ба мо кӯмак мерасонанд шарикон, сарпарастон. Инак мегузарем ба шарикони барномаи имрӯза. Студияи наворбардории Азизон Видео. Мана бачаҳо рӯбарӯи мо истоданд. Як қарсак мезанем. Дӯстон, агар шумо хоҳед, ки тӯи маъракаи шумо хотирмон баргузор гардад, албатта ана ҳамин студия, маҳз студияи Азизон Видеоро даъват намоед. Чун ҳар вақта, дӯсти азизи ман, Зафарҷон, раҳбари гӯем ширкати Хушанг Лейбл, тамоми проблема бо садопардозӣ ҳал мекунанд. Зафарҷон, хуш омадед, дӯстон. Хоб, сарпарастони барнома, дӯстони азиз, ширкати молу маҳсулотҳои гӯштии Азизӣ. Молу маҳсулотҳои ширкати Азизӣ ин як зеби дастурхони мову шумост, дӯстон. Агар як нафар як маротиба агар аз дӯкони Азизӣ харидорӣ карда бошад, пас ба дигар дӯкон намеравад. Танҳо Азизӣ. Як қарсак мезанем. Инак мебинем, ки дар берун ҳаво ҳам сард шуда истодааст ва барои мову шумо як дару тирезаҳои бисёр ҳам мустаҳкаму хунук намегузарондагӣ лозим. Пас, дӯстам, аз Ҷаббор Расулов рост биёиду ба ширкати Экапен. Рост мегӯед, мо аку Дар телевизорҳои кӯна ба салафан назаниму. Албатта, албатта. Гирифта парофта ЭКП харид. Зинда бошед. Хай худатонам салафан ахтаги. Имрӯз хай ҳеҷ гап не, дӯстон. Мегузарем ба ҳар ҳол ман гуфтани ҳастам ки мас ба сарпарастон мо арзи сипос менамоем ва ба он нафароне ки моро тариқи шабакаи YouTube тамошо мекунанд, доимо шарҳ менависанд, ташаккурҳои зиёд мегӯем, раҳматҳои калон мегӯем. Рӯз аз рӯз мухлисон зиёд шуданд, мо хурсанд мешавем ва албатта боварии комил дорам ки баҳри шумоёни азиз мо латифаҳои нав ба навро омода мекунем. Танҳо ман не, инҷа дӯстон, дӯстои бисёр арҷманди мо низ ҳастанд. Олимҷон Воҳидов, хуш омадед дӯстон. Ҳилолиддинҷон, дӯсти азизи мо, хуш омадед. Устод Саъдулло ако, ғижакнавози номӣ. Дафъаи дуюм аст ки дӯсти мо ҳофизи шинохта Олимҷон Маҳмудов меҳмони барномаи мо шуданд. Сари мо ба осмон расид. Ташаккури зиёд, хуш омадед. Хуш омадед. Абдухалилҷон аз деҳаи Рӯмон, хуш омадед дӯстам. Баҳодурҷон, тӯли чанд барнома шумо набудед, лекин ман ҳаракат мекунам ки худи шумо будагӣ бо ин гап мезанам. Баҳодурҷон, хуш омадед дӯстам, зинда бошед. Шоири барнома Музаффарҷон. Аз стендап Маҳкамҷон. Аз лоиҳаи стендап Маҳкамҷон, дӯсти азиз. Ман гумон мекунам ки агар Маҳкамҷон стендап ба баронагар, ҳамун тамошобин секин хом мерад амаю. Шарифҷон, хуш омадед дӯстам. Мо шӯхӣ мекунем, шӯхӣ мекунем. Яку присоят кардам, ҳозир Музаффарҷон шеър нависанд. Шеър нависанд, не беҳтарин мешавад. Беҳтарин хел мекунем. Кадилак, Кадилак. Ташаккур. Камтар кор кунтон дар роли бо. Биёед бачаҳо ин хел мекунем дар оғоз, чун базми аския мешавад. Ман бисёр мехостам ки имрӯз ман шумо гуфтагим не, ҳамин нӯшокиҳое ки тамоми дунё ба ҳаст, ябо шабоҳат дим чи, ки кадом нӯшокиҳо ба. Вай фарқаш не, камтар температураш баланд ми ё ҳамто айрон ми, фарқаш не вай. Фарқаш не. Хоб, оғоз мекунем аз Шарифҷон, дӯсти азизи мо. Инҳо Шарифҷон кади Музаффарҷон. Чаро фақат қӯш мекунӣ ҳои ту? Ҳа, чаро? Ман ҳозир савол медодим будам. Ино адат кардида карнайби як гиришта қӯш када. Қӯшма қӯш. Тоқ қӯш накунам пуф намекунам, айро. Ки қӯш кунидам пуф накунид моя. Ҳафтаи гузаштаам қӯш кардед. Ин ҳафта бо қӯш кардед. Инҳоя ман аку чизе мегӯям. Эсиве нигоҳ кунам, ҷавон, ӯсиве нигоҳ кунам, пир метовад мегӯм ку. Не, дар бораи қӯш шумо гам назанед. Шумо кати Аловиддин як хел қӯш шумо нарзда. Ман ҷим шино. Ина Шарифҷон дӯсти азизи ман худи ӯ одноразовый арақҳо ҳайку стаканчикан дорад. Стопка. Стопка, стопка, стопка. Хуҷанд номад. Хуҷанд. Якташа мехӯри камӣ мекунад, дуташ зиёд ки мекунад. Якташа мехӯрид, ин дуташ зиёд мекунад, лекин як 40 ташба якта қурут мерасад. Музаффарҷон. Музаффарҷон вай ба энергетик ҳозир яку вай шуд. Горилла ми? Горилла ман ҳамин Музаффар. Ришчонма нигоҳ карда гуфтан гирифт. Расидем ба дӯсти азизи мо квас ино. Квас. Чува гӯед, чува. Хамир туруш шудаги. Чува квас, чува гуфтани бо як сабабаш ҳа, ин одам кӯна намешавад. Ҳамин солҳои 50-60 андаям будан, ҳозирам. Ино бошки зардарам фурӯхтем. Бо як чиз, бо як одатшо ҳаст ки ҳамун солҳои 50-60, 70 андаям буда. Ҳозирам ҳаян, хай камтар одам нигоҳ кунадам ҳаян. Ҳаян, ҳаян, ҳаян. Бо хе бошкоба ба квас навистаги буд. Квас. Занако халат пӯштаги, хе бакалои калон калон ба. Ҳозир иноям баклашкаба даром диги. Соли равид вай кади ту ваяша кушода чизе ту секунҷа номаш чизе буд. Вай беном вай, ҳа. Ҳамун секунҷа воронка кади. Воронка кади, воронка. Рехта метиҳад. Аку қатиқ гам назанад. Муҳимако ӯй ман ба ино хаватак. Хаватак ан чува? Ино баъди пахмел шута мебурам. Ино ки бо ино? Ино айрон. Айрон. Чор райҳон кати ҳамин шумои тар кара як кара мерезем стакан. Ино айрон будагишон бо як сабаб ҳай ки инои ҳамин рӯз хӯрдан накунад, уже пага хӯрид дунура мекунад. Сони бо як чизи дига ҳай ки ино айрон гуфтагим чува гӯед? Рӯяшон вайрон. Чизе гуфтам ба ҳайрон. Э биёмон. Ҳозир ман ҳайрон. Олимҷон Маҳмудов. Ино тархум. Сабз мешан, сурх мешан, ино ҳар хел. Саъдулло ако бомдим. Якта ман гӯм, иҷозат боша, устод, узру, напиток не ва ё арақи шоҳона платинум боин. Дурнаш ба корои айбас мӯл. Ҳам ту нигоҳ кунед ба маъни боину дуннашонда корои айбас. Лекин иное мехӯрам, гӯед, то се кас нашавед, хӯрда наметавонед. Самое главное, ва арақan ҷумакаш нест. Не, майла шу. Ҳамин аман тановул кунед, агар нӯшидайку, айби ман шумо гузашта мемонад. Шумоям нӯшидан қиин ако, баъзеш сургуч кардаги болоша. Шумо обрӯи ҳамаи мерезонед. Тӯёва бисёр тағои домод мехӯрад шумо. Шаби тӯй фақат дасти одами ба қувваттар мешист. Аслан ҷииву одами хӯрдаги приключение. Лекин Ҳилолиддин ако шампанский муҳим, ябора я. Ҳилолиддинми? Ябора я мекунад, дурумба ҳечи намемонад. Не, иное тагашонба зада я кунад. Ҳама суруда охираш ба тагашон мезанем. Лекин якта чизашона ино. Ино симчаки бастагӣ ку ина. Аввал симчашоно тобду сони мебардем. Ҳами инои дастонба мегиритон ку, ҳами фашас накунад, кайф намекунед. Не, баъзе вақт мо шуморо закуска мекунем. Вай дастон гирифта намешавад сиё. Анимана нӯшид саратона гарай мекунаду, ана иное ганда апочкитон мехапад. Яъне ино ҳаққони ҳами хиялан иное. Ако ино додарашон ҳамаян. Аловиддин, шумо якома дидагими Аловиддина? Аловиддин чизе боин? Ино чизе гуфти? Шампан. Ва ё вино, де? Бегазаш ми. Ва ё чизои шудагӣ мегӯям ку, чизои кӯҳная. Кӯҳна ва ё ҳар чиқа кӯҳна шав, гӯнака ширин мебурадан ва ё. Чӣ қадар туруш шавад, ширин мебурад. Аку якта чизаш мана сар хашма оварсоз. Ино ҳами Аловиддина сохтан ба почикиди болош бубурундан накор. Хай. Ҷудоям почак дар кор не, даст кади унтунт када ғиҷмол када дунидан мешавад. Ино як кас монда он тарафанда. Ва ё шумо мегӯед ку? Олимҷон Воҳидов. Ва ё бар. Не бар не ва ё. Ва ё ино дӯсти азизи мо ихч муайян кунтон Олимҷон худашон ҷудои ино вай магазинонда ино фурӯхта. Ино магазинон фурӯхта намешаванд ино. Ино ёфтан қиин. Ёфтан қиин ино. Лекин агар ёвиду малиса фуроид азобатонам. Не, не, ӯй ман ба ино чой кабуд, ҳама ҷо дар кор. Ҳа, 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 чой кабуд, чой кабуд, чой кабуд. Ай, ниқса ҳамин баъди устоз тагашба ҷудо дар кор, дева ё. Ако ҳозир шумо ин гапатон ки чой кабуд гусосид, ман ин чойнака ҷумма кашба шама қапака овезам, агар Олимҷоно меқапад ми? Я! Не, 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 не. Вай ҷумракша қапид Олимҷондор мешид. Ихе гап задосим, баъзе чойхонаҳои кӯҳна равид, ҳамин чайнак аз ним изофа Олимаком нестонде. Як пиёла чой ашад, tagaш пул. Баъзе ҷо баравид, агар лабош паридаги Олимҷон дар нишанда. Лекин ба ҳар ҳол фишора паст мекунам, чӣ хел ино. Лекин баъзе одамои чойхӯр айку, масалан ҳамин хел таъриф мебиёрам ки назди устозба фақат чайнаки холӣ меистад. Чӯ? Баъзе ҳозир Олимҷон замонаш ба нигоҳ кард, дига хел шудаги. Чӯ гӯӣ? Ӯ ту тиққа кара мегириди Олимҷона, тамом. Баҳодурҷон, ҳамаи гуфтимо якта шеф монда? Шеф ӯй ман ба ани вей мерси ба ку боем, бонкаш калон. Зато туе эб мекунем якта стола додара. Неки, неки, неки бемаза неки. Ман било кунтон. Ино истибисшона гап назанедон. Ино на вино, на арақ, на шампан, ино ванка станка. Хоб, тамошобинони азизу арҷманд, пас аз чунин як базми аския идома медиҳем набошад. Аввалин шуда якта латифа мегӯям, сони баъд давомаша худотон. Ама бачаҳо, ҳама латифадонҳо инҷа ҷамъ шудагӣ? Шуд, шуд, шуд. Инак тасаввур мекунем, дорухона як мардак тақрибан 55 сола даромада, ассалому алайкум гуфтааст. Як зан полшосиян, унҷо пушти ойна кана доруфурӯш. Ҳамин ҳиқичоқ ба ягон чиз ҳайми гӯнагар ҳолаги занаки порсосига одами қадима кугай шивабра гуфта пушташ па ҳамин фуровариян дамбас кара. Ивай буваҷон тинҷи ми гуфт дуруст шудид ку гуфт ман худам ба не занам ба дору кун. Як занак таваллуд карияну таваллуд кара. Сегоник кариян. Худо метиям гуфт метият ку. Ҳарсиша хобонда монда ина биничоошая сафидакчи худам Бахтиёрҷон дадои ин. Дуюмаш бигзашта ина нигоҳашая чишмакош ини Ҷамшедҷон. Гуфтам ту биёд сеюмаш аа гуфтосте. Инаш муаллими шофирим. Якта мардак маст омда хонаш ба занаш ба нигоҳ карда ассалому алайкум модари 6 фарзанд. Гуфт занашам ва алайкум ассалом падари 2 фарзанд гуфтия. Якта мардак хонаш ба маст шуда омса дара тақ-тақ кунад. Занаш фаҳмидааст шумо бо маст мегӯяд ага ҳа маст гуфт дара намекушом гуфтад ой ман барои занаки хушрӯ ман гул овардагӣ дара кушо гуфт агар дара кушод гул нест кани гул гуфт кани занаки хушрӯ гуфтааст. Як гурӯҳ тоҷико Дубай барафтия. Дубай барафтия ку Дубайанда ҳамихе ки дар ин шаҳра чанг мезанӣ сони ленд-крузеро ба шита биёбонба мери ку. Як гурӯҳ тоҷикои биёбонба барад ҳамун қумба фуромдагӣ шинанд. Якта мардаки араб асп вайкти шутур ки бурафтасу шутур лабураш ҷаш даринагӣ почкош латта бастагӣ думош бастагӣ ин хела авҳолди хун чаксус. Сони тарҷумона чиқзда ин тинҷими азоб додастми шутура. Гуфт тарҷумон ҳозир ман мефаҳмам гуфта рафта араб ки гавзда омда чефтааст. Не ҳамаш закон ин шутур ин одам кути ҳардушон дуэст ҳам ягон хел вайни занашон просто ҳайкунӣ ёд гирифтагӣ будаст. Як бачи кӯдаки майда пеш буваш мебиёд мегӯяд ки ваҷон ваҷон ҳа гӯяд чӯ очаманда дандонашон нест гӯяд вай охи дандони очита гифта стакон ба мондагие кун мо ики кадосиянде гӯяд нагар ҳа ин бедандон ҳаёт зиндагии пеша буда мешавад мегӯяд ҳа гӯяд шумо бедандон монӣ чӣ гӯяд агар ман аз зиндагии пеша буда метавонам ман чӣ гӯяд туям буда метавонӣ ким наметавонад гӯяд дадод гуфтааст чӯ гӯяд чунки дадод стоматолог ҷиннӣ гуфтааст. Ҳамон баччаве модараш акун китобу дафтарои нав овардияну бачаам ман ин туве ба ногоҳ чиркин накун ин китобу дафтара аппая шав чиркин нашавад ва гӯяд ваям гуфтааст ки хавотир нашавед ва ман ба даст намерасонам гуфтааст. Баҳри Қайроққум якта вадалас 5 метр ба ҳам ту фуромда балоноша маскаоша ҳам ту фурод ята мардаки тоҷик дим ҷунам кросс обози кросс канд ифта 10 метр ба фурод бо бирад бо ҳамон мардак де чокроси инҷа нафта хе доскачи дар ни обана менавистаги мен хе нависта ако чокрос ин бе балону бе маска чӣ кросид гӯяд ман ғотисоси ҳам футам. Штур оли штур гуфтиду штур баланд ку ин парк ба ҳамихе барои вай катайси штур оварда мондасу як духтарак омдааст ин штур биштара шабул гӯяд бепул хоҳарам гуфтааст чӣ хел бепул гӯяд бепул ҳамана шинонӣ бошад гӯяд штури шинондасу болошу духтараки шинонда камакак ҳай гӯяд вай духтари дилаш зада шуда гум фурорида ко гӯяд $100 гуфтааст о чӣ хел бепул гуфтиду гӯяд ҳай шинонданаш бепулуш фуроданаш пулаки гуфт. Якта одам гуфтааст ки гӯш кун ошноҷон ҳозир вокзал ба мебироӣ хушдоманам мебиён қайнон мебиён ҳамоное встречать карда гром меби $50 метиҳам гӯяд майлаш майлаш гуфта гӯш кун вай наомда монанд чи ва ё гӯяд $100 метиҳам. Процесси судӣ бурафсоз зану шавҳар ҷудо мешудагӣ мобайма якта кӯдак баҳс де баҳс бурафсоз мардак ман мегирам занак ман мегирам гуфтааст судия мардака хизонда хай чӣ мегӯед ҳамин чиз ба гӯяд мардака гапша бинед ман та мисол биёрам шумо ба акнол гӯш кунед де ҳамин аппарати кока-кола медодагӣ ба дастам тиха кунед кока-кола тият ани ман меяни аппарат мегуфтааст. Вай сета буд аз бачаҳошон ҳамин хел процесси судӣ бурафсоз ҷудо мешудагӣ занаш дутиша ман мегирам якси шумо мегиред гуфтааст мардак не дутиша ман мегирам якси ту ҳамин хел ҷанҷол ҷанҷол ахираш суди гуфтааст истон гуфтааст равитон шумо ҷавоб имсол як дига сохта битон имсол ҷудо мекунам гуфтааст. Ҳамин тоҷик Россиянда маҳи тиллогин қапидааст тоҷик де маҳиям орзутона гап занед агар иҷро накунам ман номард ман гуфтааст. Сони тоҷик аку медонед ку чӣ хел мо серташвиш ку духтарама тӯй мекардаги пул дар кор писарам ба хонадон мекардаги пул дар кор гӯяд маҳи ҳам ту ҳуниё кара мана гашта оба патид ман наметавонам ина гуфтааст. Ҳамон вай моҳи тиллоӣ гуфтиду бӯво моҳи тиллоӣ қабдааст ҳам ту қапад ҳам мӯсафед бо ту мегуфта ҳа гӯяд кампир зинда мегӯяд ҳа зинда гӯяд зирбон мана гуфтааст. Ҳамон моҳи тиллоӣ арақа гуфтитон хуллас бачаҳо дам гирифтан барафтасу Моҳи тиллои қапидиям. Сони якташ гуфтааст ки сарте мана мемурам. Гӯдагар не, гӯдагар ёршаги сарте биё желание мо исполнить мекунад. Гуфт мо се кас якта якта желание гӯем шуда. Гуфт майлаш гуфтааст. Ин якум ту гӯ ман ба гуфтааст якта хонаи вадаванг шавад, нишонда бошидош киди. Ҳама чизаш бошад. Гуфт шуд. Гуфтааст чинги нест шудааст. Ин қапидагӣ гуфтааст ки ман ба гуфтааст $1 миллион тех мондагиша худам ҳамаша сохта харида мегирам гуфтааст. Динги ина нест шудааст. Севаш ҳамин кайфи билан иштидааст. Нигоҳ карда ҳаво гарм шуд, арақам намондааст. Як яхши арақ биёр инҷо гуфтааст. Закускашам биёрам бигӯяд, не вай ҳаддуша биёри шуд. Якта одам, якта алкаш ҳамун хум ёфтасу ҳамун вая ёфта ишқала кунад ҷим мебурод кун. Ҷим буромда хизматтон алкаш ия. Ва ҳамин якта жилантона гӯяд. Ҳамин сатта рез ҳадди мова гуфтааст. Ҷимба ҷим пайдо кардааст. Ҷим кади ҷанг доронда гифтиям. Ман сета жилантона иҷро мекунам, бо дута мон гӯед гуфт, бо сатта рез гуфта. Дуюм боз задиям. Ҷин гуфтааст гӯш кунед, одамон ама давлат, молу, дунё, пули ягала чиз мепурсанд. Ягон дига чиз пурсид охи ман иҷро кунам гуфт. Саюмаш ба дига ягон калон чиз гӯед охи гуфт. Саюмаш меам сатта ҳадди мова. Зада жилантон адо шуду, ҳам майлаш чорумашам гӯед гуфтам. Ҷинам кайфаш баланд. Якта одам барба, якта алкаш барба давомда гуфтааст, барминба нигоҳ карда сатта рез гуфтааст. Ҳамин иштагиҳо ҳамаш ба аноми ман сатта рез гуфтааст. Худат баям рез гуфтааст. Хӯрда шуда секин биромда бирафта истад, пулаша надодид ку пулам нест гуфтааст. Биромда як шапалоқ задаги будия дарни бинишон дарида пагаш биромда ҳама ҷош чаққа сатта рез. Ҳамин иштагиҳо ҳамаш ба аноми ман сатта рез. Майлаш худам баям резам, не ту нахӯр ҷанҷол мекардӣ. Вай стари хато бишам ҳайку дохти бидох ашки ришташки вай мекунад ку. Якта бачаки дукан шиштияну ҳамин 100 грамм 100 грамм задагӣ то ве нимишаба хоб будмост пагрӯз хезад пахмил кардан дар кор. Он ту инши қафат ягон тор мӯй мондагӣ неди. Арақ вай кунам гуфт. Ин мӯй мондагишида чо кунем гуфт. Ман ту шаб гуфтам ки ябура я яшик ду яшик кун гум не ту сатта гишти шаб гуфтааст. Як бизнесмени ҷудо бақувват кораш суд ба фуромдагию мебурафтагӣ короче. Адвокатама чиқзан то инҷа буфтааст, адвокат омдагӣ. $1 миллион метиям, ақалла як сол тият, тамом фаҳмидӣ, аку як рӯз ганда бисёр метият, як сол тият бас. Ҳаракат кун гуфт, наметавонам ин кор бой. 1 миллион. Бурафтааст адвокат. Хезет суд омад. Гуфтасу ба ин кас як сол дода шавад. Хурсанд ку ва як сол. Адвоката чиқзан то раҳмат гӯям. Чутур шуд коро? Анча қиин буд мегӯяд. Не, ин озод мекардагӣ буд, ман як сол шумо ба гифта додам. Компания «Азизи» – производитель колбас и мясных деликатесов с 2006 года. Мясо от лучших поставщиков. Отборная говядина. Натуральные пряности. Уникальная рецептура и традиция наших технологов – вот секрет вкуса нашей продукции. «Азизи» – у качества есть свое имя. Духтарам, ман аз деҳа омадам. Ман ба ҳам гармии тобистон ба ва ҳам хунукии зимистон ба тобовараш дар кор. Хонаи мо дар сари кӯча. Гӯшам тин шавад. Ман ба гапи хонаи кӯчава, гапи кӯчая хонава намедаровардагиш лозим. Ман як коргари оддӣ. Ман ба нағзи нархаш дастрасаш лозим. Барои корхонаи нави ман стандартҳои ҷаҳонӣ ва ҷавобгӯй бошад. Барои ман сифаташ баландаш лозим. Ин хел бошад, ба шумо дару терезаҳо аз профилҳои Экопен лозим. Экопен ба шумо профилҳои ба стандартҳои ҷаҳонӣ ҷавобгӯйро пешкаш менамояд. Экопен ба профилҳои худ 25 сол кафолат медиҳад. Барои он ки профилҳои Экопен ба гармию хунукии табиати мо тобовар мебошад. Экопен – интихоб барои тамоми ҳаёт. Марамат, Музаффарҷон. Якта мардак форми стройматериал пӯштагӣ магазин мошин ба салонба мебиёд, салонба фурӯхтост ку мошино. Ман ҳамин Volkswagen электромобил ID 4-тон чанд пул гӯд агар Фурӯшандаам 4 миллион сомон гуфт қимат қимат. Агар як сол ба кредит бигирам чӣ? Гуфт агар як сол кредит бигиред ҳар моҳ 375 ҳазор сомонӣ метид. Гуфт қимат қимат. Агар 2 сол ба кредит бигирам чӣ? Гуфт 2 сол бигиред ҳар моҳ 187 500 сомонӣ метид. Гуфт қимат қимат. Гуфта агар 3 сол гӯш кунед ака чон мекунед эмина гуфта ягон арзонтараша гиред охи. Гуфт агар не ман арзонтараша мегирифтам просто именно боле ҳамахелак мошин ба ғишти блок аз дастам ғалтид гуфтааст. Зан мошини Майбах паштаги Мерседесҳои ҳозира заправка ба омадасу бензин 95 ай мегӯяд ҳафтааст ва я монед гуфтасу калита бозикунон бурафтааст, калит мошинада мондагӣ бурафтааст. Хуллас рафтааст гашта биёд дар маҳкам ва блокировка мешавад ку ҳама ҷур. Ако ҷон заправщик ба ёрдам тид ами дарам маҳкам шуд. Гуфт ман ҳозир дастам банд, ман мошин бисёр ман симма гириду ҳами киту кушоед гуфта анча мошинои заправка нигоҳ кунад гирду атрофанги шофирҳо ҳама хандисоз. Себа хандисозтон? Гуфт занак симкати дараша кушодан хостааст. Гуфт ҳама рост карда додам фикр кушода мешавад ку. Гуфт не як бор бинед дугонаш дарунандаю симма чаптар кун росттар кун гуфтааст. Мошин гуфтиду мошин гуфти якта дута ошно шудааст. Насриниш нест якча ҳа тинҷ чун Насрин нест аст. Ҳа мошин бурдам лотерея. Я нақс гуфт сем Насрин да гуфт. Дуюм лотерея це харидам гуфтааст. Зиқнаҳо де зиқна де. Марҳамат маҳками Баҳриддин дӯсти азизам, чун расидем ба инак риштаи суханро ба маҳками Баҳриддин месупорем. Ин нафарам зиқ мешавам вай. Марҳамат маҳками Баҳриддин. Як як ду барнома дам додем ино. Ино пахтачинда буданд. Мана меҳмони мо Олимҷон Маҳмудов ҳастанд. Як суруди ҳами Бодили зор омадама бисёр хушрӯ хондагӣ. Суруди дар ҳавои суруди Бодили зор омадам. Суруд дар васфи пулпарастон, одамое ки бепул пул фикр накарда. Мутаассифона имрӯз ҳамин хиялам шудааст ки мардуми зиёде ҳамин дар мадди аввал фақат пула мебинанд, на одамгарӣ, на инсоф. Барои маҳз ҳамонҳо мехонем набошад. Тарҷумаи ҳол будааст ин? Бале бале бале, тарҷумаи ҳоли шумо. Марҳамат рафтем набошад. Омодами ҳама? Олимҷон? Бо чашми гирён омадам, бо чашми гирён омадам, ман гирифтори пулам, ки бо дили зор омадам, ки бо дили зор омадам, рӯсӣ буд ҳама пулам, бо ҳолати зор омадам, бо ҳолати зор омадам, рӯсӣ буд ҳама пулам, бо ҳолати зор омадам, бо ҳолати зор омадам. Шуд фишори ман баланд, қурби рӯси пас шуду шуд фишори ман баланд, қурби он доллари кам гардид то ба осмон баланд, гардид то ба осмон баланд, қурби он доллари кам гардид то бар осмон баланд, гардид то бар осмон баланд. Надорад тани сиҳат ҳар ки бошад пулпараст, надорад Ҳар ки бошад пулпараст, гуфтаанд пирони мо, пул бошад мисли чирки даст, пул бошад мисли чирки даст, гуфтаанд пирони мо, пул бошад мисли чирки даст, пул бошад мисли чирки даст. Ман гирифтори пулам, бо чашми гирён омадам, бо чашми гирён омадам. Ман гирифтори пулам, ки бо дили зор омадам, ки бо дили зор омадам. Рӯзи буд ҳама пулам, бо ҳолати зор омадам, бо ҳолати зор омадам. Рӯзи буд ҳама пулам, бо ҳолати зор омадам, бо ҳолати зор омадам, бо ҳолати зор омадам, бо ҳолати зор омадам. Е, боракалло, боракалло. Ако ман якта латифа гӯям, ми? Дута ошно вохӯрдем. Ошноҷон, мана Тойотам наз кара гузарондем. Келин, читу, назми гӯяд. Осмонанда гуфтааст. Худо раҳмат кунад. Е, сомонеранда, стюардесса гуфтааст. Якта занак вайба духтур ба телефон карда, скорый помощь ба телефон. Тез расида бито шавҳарама табаш 50 буромдаги, 50 буромдаги гуфт, уже бевақт монед, шумо лучше пожарный ҷиғ занед. Зануша 56 57 андаю набираҳои як дида бимуфта ҳамин тобистон Опел ба заправка Россия рафтиям, ду кас. Ҳамин границаи Россия ба рафтагинда мардак навигатор гуфтаги чиза шая, ман инҷо часпонем, дига раҳоя мегӯяд. Гуфта Челябинск рафтиям, через 300 метров поворот направо. Гуфта рафтасиям, як маҳал рафтасиям ҷим де. Ин вайрон шуд, мегӯяд занашам доно будааст. Не, охир вай фақат якти мокине, дига шофиро ба гуфта созед. Барамад, бах Абдухалил. Вай, это мардак мазаш нашудсу, одами калонсол, регистратура. Духтури терапевт нависид мана очират бигӯяд, майлаш навистам. Ин ҳафта очиритон мебиёд гӯяд, ато ин ҳафта ман мурам чи гӯяд, ҳа ичи не занатон телефон кунам, мо авриқат хат мезанем. Фермаи шири молию як бача кор бадаромдааст. Ман бо ин шӯх будааст, тракторчи бигӣ бадаромдааст. Тракторчи ҳайкарам ин як присеп ахлоти гов ҳамин мегардам фта пеши қаровул хӯрам, ҳамту резко гарад чапа шудааст ин чиз. Ухти фта сараша хӯрда гирди присеп гарад қаровул одами вайку. Укоҷон, зиқ нашавед, инҷа бидия бор қаровулхона. Не, ина бардошта накор. Ҳайдарҷон Усмонҷонович хафа мешаванд. Ҷамъ мекунанд Ҳайдарҷон Усмонҷонович. Ҳа директор вай хафа мешаванд, биед инҷа биед, якта вай кунем. Келим мама сатил ҷиба авқот дода гуфт. Пеш вай уяш ваянда ахлоти унҷо хундошта накор. Ҳамту монда. Ина бе ин намешавад. Ако ман Ҳайдарҷон Усмонҷонович ҷанг. Ичи намогам ки ёшинда мешавад. Данг зир бо хис аст вай. Кани авқот гиред. Бо биси дигар рехтад. Гӯш кунед Ҳайдарҷон Усмонҷонович хафа мешаванд. Гуфт, о Ҳайдарҷон Усмонҷонович куҷонда? Гуфт, ҳамон охлоти болошама ғалт. Якта мӯйсафед Запорожка диб, якта иномарка қиммати пушташма омда сахт задиянде. Ва шофир фуромно чока дид, бо ҳамин иномарка худай мошинатон Запорож бошад. Чока дид, ина ёнам башин бачам, ёншам зиқ нашав. Ин умр ҳамин зиқ шави корат қафо рафтан мегирад. Гуфта якта арақа гифта дута рюмкача мондиян ҳабдуш бер. Айс бро ин коре гир бачам гуфта ҷанг дороне. Вай бача тӯри мегӯяд, ама гуфта қол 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 бузадиян унту монда. Бо якта рехтия. Ҷуфт кун, ҷуфт кун я бор. Қол қол монда. Худатонам намезанед, бобо гуфт ҳозир гай омда биравад сонӣ. Манаман. Стюардесса гуфтиму? Як стюардесса самолётро бурафта истад, бинад як кампир аку самолёт ба як кун шудагими. Гӯшам маҳкам шуд гуфтиянде. Стюардесса сразу жвачка шуда, мана ина гиред, гӯштон фишорҳои паст мекунад, наз мешавад. Самолёт рафта фуромдааст. Вақте фуромсосагинда духтарам ва дарун ба даромада ва чӣ хел мегирифт он аку бача? Мошин перевал ба боло буромдасту қафош ба як ду сета кампирҳо шитияну шофёрам як қизиқчи будааст, гуфтааст гӯш кун то Гуфтааст, ким ҳамин ёш будагишанда ҷудо шӯх шудагӣ бошад, гӯшаш сали вай мешавад, рус мешавад. Ҳамин гунаҳкор ва шӯх будаги ёшанда гӯшаш сали рус мешавад. Гӯд то борани ҳамашон рус шуда рафтан якта кампир ҷудо гуноҳамо сахт шавад, сахт бошад, кар шуда намемонем. Як тоҷик ҷавон донишгоҳи шаҳри Москав ба имтиҳон тиёд гузаштааст. Дарс сар шудаги хонсосу гуфтааст ки як чортанга кор кунам, квартира пули меёти метиям, есу ҳама ҷой коват ҷо нест. Искоҳанда зиқ шуда шинад эълон де, приходите к нам, мы вас устроим на работу навистагиде. Биёд ки зоопарк будааст. Зоопарк ва директори зоопарк 140 000 маош куд. Ҷонам ки чокарам накор гӯяд. Пӯсти ҳами шимпанзе мепӯшед, дар ин қафас бударамда, о кримистед. Хес-хес кирак кира. Асоти ҳамин где-то ду баъди дарси шумо тӯрим бед, а ду то ҳаши бегония. Ҳамин хел мекунед, тамом гуфтааст. Гап нест пӯст. Як се рӯз корҳои хушрӯ нағз. Аку зритель бисёр биёд, агар тамошобин ва бача илҳомаш омада хес-хес кирак кирасти шимпанзе буин. Ва қафас сал чиёбаш мазаш намесид, тарафи ани шер ба фуромдааст. Шера ҳам кунад кира. Астам бастам чи бета бастам гӯяд. Тоҷик мегуфтааст. Ха ха гӯяд. Манам Супондин, манам тоҷик, инҷа ба корам ин хел бародар гуфтааст. Якта бача дадош киди зоопарка чанзда гаштияну савола бинед, бачаҳо савол метиҳанд бачаҳо. Дадо балого ҳамун шер қафас буромда, яктавоя хӯрда монад маршрутки чанки буровам. Духтари ёша гежинг доштааст, гежинг дошташу гуфтааст ки охи чӯ беномер мегардид? Гуфт беномер гардам, зато ёдаманда ҳай гуфтааст. Як рӯз муаллима дарс бештин як бача савол дод, яъне кани Акрамҷон хез бачаам ябо гӯчи се кара се чанд гул 10 гуфтааст. Ия бачаам нӯ не мегӯяд, ҳой муаллима хоҳид 15 хоҳид 25 хоҳид 37. Ҳа чӯ гӯяд, дадом занако ки спорт накун гуфтагӣ гуфтааст. Телефони дамашни телефон шудааст. Дадош биростааст, дадои се духтараш будааст, телефон бирошта алло гӯяд. Ма ҳечи ман шумо мегӯяд. Е ман хӯҷинеми аквариум гуфтааст. Ха чойхона, чойхона. Ама ки Сафохӯҷа 84 ба буромдаги. Ман вақташа аку 4 3 4 та бачаҳои ёш шудааст. Ман вақташа нами якта ҳуштоқ кашам. Таги помана пур буд занак гуфтиянд. Бачаҳоям барои фаҳмидан ама гӯ ва зӯраш бурафтост. Якта ҳуштоқ кашид гӯяд. Ман имсол бо ҳуштоқ каша шудаги гуфтиянд. Хай кани Баҳодурҷон. Якта духтури беморхона ва духтури нав омдааст. Хат институт тамом карда нав омдааст. Тавида духтур омда, духтур ман ба дига касал тиид гуфт. Додам ку якта касала дидосиги буд ку не вай муд дигараша тиид гуфт. Чи ба ҳама ошноотон миллионеру шумо гадо боин гуфт, дидими ман интихоби дӯстана чи хел зӯр ман гуфт. Якта бомж дари тахтах карда акой акпалах торт тиид гуфт. Вай шок анда. Чӣ гуфтааст, ҳар рӯз ту нон мепӯсӣ, имрӯз торт пӯсӣ гуфт. Имрӯз день рождения ма гуфт. Ҳамин ҳаёт ба ҳозир ҳамин замонае нигоҳ кунед, ҳама якдигиш ба вобаста дия мисол. Мардум тӯй накунад, шумо намеред, масалан гирем. Рафтан мегирад ино? Не, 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 намерам. Тӯй нашавад кор нест, те. Ҳамин хел, ҳамин хел. Як раиси корхона котибаш ба телефон кардааст. Ҷонам, ҳафтаи дигар як 6 рӯза Турсия мерем. Гуфта тайёрита биен гуфтааст. Котибиам сразу шӯш ба телефон кардааст. Мардак ята форум шудааст, ман раис ки Турсия рафтанам дар кор. Гуфт мардакам ҷон бор ку, ёраш ба телефон кардааст. Азизам, 6 рӯз ягон кас нест хонанда мо гуфтааст. Ёраш муаллима будааст. Бачаҳои дар синфангӣ рафта 6 рӯз ман касал мешавам, дарс намешавад. Гуфт вай набери ҳамон раис будааст. Бобоҷон, бобоҷон, 6 рӯз муаллимамо намеомадам, гуфтид ку ман қапиё мерим, ҳар куҷо мерим гуфта. Гуфт бобо ку дили набера ку. Гашта котиба телефон кара, гӯш кунед, ба як ҳафта қафо бамонем гуфтааст. Котиба гашта бо шӯшма телефон карааст ки як ҳафта қафо бамонд форум гуфтааст. Ваям ёраш ба телефон кара, намешавад, баъд як ҳафта кор омо. Гуфт муаллима бачаҳо дарс мешавад, ман ҳафти дига касал мешавам. Ҳаёт ҳаёт ҳамин хел бигзор ҳамеша ҳамин хел вобаста бошаду куҷое ханда бошад, ана ҳамин хел мухлисони ҳаҷму ханда бошанд. Ман ба ҳамаи шумо дар охири барномаи имрӯза, барномаи гап, хонаободӣ, хотирҷамъӣ ва аз ҳама асосияш тани сиҳатро хоҳон ҳастам. Бо барномаи гап ва барномаҳои дигари телевизиони Азия HD бимонед. Хайр азизон! Бале, бале! бахайр ҳамзаминон, шаб бахайр, шаб бахайр ҳамзаминон, шаб бахайр. Оши палав бо мазза, оши палав хушмазза, оши палав.